چشماتا پوش خطا شفیسکه наврӯз як рӯз боз барои боз чӣ намерасад як охрана ва як ёрдамчии шахсӣ бес 90% тамошобинои мо обуначӣ нестанд чашмотона пӯшен обунашен ва чашмотона ҳуй кунен тамошо кунен лаззат барен Lomonoslide Remix. наврӯз тағайти кияй? Тағайма дар комментария закриптай. Агар шумо дар интерес небоша кияй тағай Наврӯз, дар силкаи комментария будагӣ дароину бинен кияй ва дастгирӣ кунен Наврӯзо. Якум нафаре ки мияд хатти Наврӯз сурат мегира мақсад ҳамчун мухлисаш мо ба ҳамон нафар мегирем сум метем айхмо ва мо ба хулосае омадем ки боғи Истиқлол дорем. Соли таваллудут чанд аст? Соли таваллудум 2001. Шеф омад, атроф тоза аст. Рости гап камерара мақсад гирён накарда риши Наврӯз як бакимай дар гомаки суратгирӣ гуфт мақсад якай Наврӯз метавон сурат бигирӣ нагуфтем ки хай ишапра пусқат метунем ба метунем мақсад ҳама чиза реални мутададем ягон шипастои неста ҳамон ки омад мо гуфтем хай ҳамура мегирем. баъди ҳамаи кадр мо Наврӯза гум кардем хела кофтем ва баъди 2 соат айкиҷо пайдош кардем хитон бинен осмони соф пушти абро твой бензоф ҳаётат набро вақтое набуд будем мо вақтое кабуд буд осмон хаёл накабуд райни бурад хаёл накад боқамон медорад шабое шабое тунести ракано хаёл накабуд райни бурад хаёл накад боқамон медорад рости
сигам навами так заштеса будем дидем ки ахраникои наврӯз дар пеши дар мондаида худаш гуфтан ҳами дурун дар шишагӣ души роҳат кӯста ҳозир медроем мебинем чӣ роҳат нест чӣ кес бафшода иҷа чия иҷа чӣ гап чапа мерем мебинем شدی سبب ولی رسیدن غم و گناهم بدو یگون шеф чӣ хел чӣ кест иҷа дамш гирифтести чӣ хел да истироҳат карди ягон чи истироси гашти тамошо гӯш кози ҳозир матада визит мекардем фаҳмидӣ ҳамиҷа ҳозир даст хокнак мекунем агар ту дасти мара хок кардӣ матада ҳами сумо ай ту не ки агар дасти тура ман хок кардам дига блогерира бас мекунӣ қабула як нест биё